киртой крестьянка заказной. Киртой тоҷикӣ мепурсанд бисёр вақт. Ина марҳамат заказной духтагиан беҳад хушрӯ. Крестьянка бисёр рости мепурсанд. Крестьянкаи фасон овардагия Апай Сафия 100 сомон бовар мекунен. Аксияи дона эълон кардагиан киртапоча 100 сомон. Мана ихе гулакошам ҳаст, размерошон ҳамаш ҳастай. Ина кадом намудаш дар кораитона тамошо кунен, дархост кунен, дар равакак Апай Сафия шумода доставкатона равон мекуна. Ёки биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 7 дарвоза духтаро 7 дарвоза 9 қатор. Мана ин намудчам гулмайдачашам ҳастай дидена. Чӣ хушрӯ. Рангош бисёрай ҳар рӯз қариб бори нав медроя. Ина нархои беҳтарин 100 сомон киртапочаи духтагӣ тайёр тамошобино. Ино заводсконе ино анаму дузандо медузанд ку пад заказанам хеле духтои хушрӯай. Ана болора нигоҳ кунед. Мариям гулакое ки 150 сом буд 100 сом кадена. Ина қисми боло идона 100 сомон шидагай. дидена барои подписчикои мо идона шумода ҳам чизора арзон кардан. Абайни стил духтарако киртои заказной бо омадай нигоҳ кунен двойка киртапочаян ҳам банддорш ҳастай ҳам бебандаш мешавад ки бе ҳам хери мишокшам ҳастай ози нишон метам омаделам ишам мешавад ки бе вай пушен мисол бебандакам беҳад хушрӯ акция рафтестай 120 сомон мана марҳамат дидена чӣ фасончае 120 сомон паплинакои хушрӯ размеро ҳамаш ҳаст мана кадом размере дар кораитона муроҷиат кунен доставкатон мекунанд мана стандартана айна дидена духтарако чӣ вариантои хушрӯ 120 сомон ҳозимаш мода инчунин вайша бебанчам нишонтон метим бозори Корвон айҷа тарафи Тилобозор 7 дарвоза 9 қатор ҷои Апаи Сафия марамат ана нигоҳ кунед ана инош бошад бебандошай 120 иношам мана ёра бо 110 сомон кардагиан дидена духтаро чихе нағзакак марамат кирта пуча 110 сомон абайни стил духтагӣ беҳтарин вариант дар ҷои Апаи Сафия доставка ҳаст киртаҳои очагӣ омадагиай киртапочаҳои фасон дар ҷои Апаи Сафия ино ҳамаш заказное духтаро заводскои заказнои фасон айконам хелиян мана барои модаро беҳтарин варианто оз дигар ва якошам ҳаст ина кокеткадорои миллӣ кокеткадорои киртапочаҳои фасони тоҷикӣ дар ҷои Апаи Сафия ҳастай нархо бошад аксияи дона рафтестай 110 сомон мана марамат ино хучон арзон мефурӯхтанд 120 сомони ҳози бо ҳаминам арзон карданд 110 сомон мана кокеткадор гиребондор марамат дар кортон боша размеро ҳастай паплинакои шуштагия шушта духтагӣ мана марамат бадиҷада бо Мариям гулако ҳастай мана Мариям гулакошам бинен чихе хушрӯ кокеткадорак ва иёша бинен мана ҷои Апаи Сафияра мепурсанд бозори Корвон ай духтарако биёен тарафи Тилобозор 7 дарвоза ина 9 қатор биёен аз наздик тамошо кунен бинен ина кирторахтон дидена чихе хушрӯ украшения кардагиан гулмайда гулкалонуш ҳастай ҳамаш ино 140 сомон ана аксия рафтестай 140 сомони ина ё ҳамаш киртои заказной мана витичкадоракои фасонак хулоса бинависен бо кати хучон ҳам суҳбат шавен омада натонен духтаракои хушрӯ доставкатон мекунанд анамин намуд кирта почаҳои фасони 3D духтарако ино духтагӣ заказной духтагиоян 120 сомон кам намедоданд почашам ҳастай акция рафтестай Апаи Сафия барои ид иноро 80 сомон кардагай марҳамат ҳози дига гулошам нишон метим як буракак биненда ҳамаи ҳамино кирта почаяй ира бинен чанд ранг дора рангакои хушрӯ 80 сомон нами қисми боло 80 сомон 3D ҳо баъд медонен барои ид инчунин намихе итальянко яке қимат бидан апа чанд сум кадед итальянкотуна 140 ина 140 сомони итальянкои оригиналан диден духтарако айне гилча майдора чи ина ёра иёшам 140 сума ина иёш 120 сомон дона мондагай однотонный вишификадор иёш 140 сомони марамат ҷои Апаи Сафияра мепурсен
بیاین دخترکو بازار کاروان طرف تیلو بازار هفتم 12 نهم قطار مرامت اومده از نزدیک یک برکک براش نبیننده چه خوشروی کرتاپوچای ملی کرتاپوچای تاجیکی در کارتون باشه اپای صفیه دوره همه نموچه یا کرتایان یا دویکا ترکیه هم کو گفتموزی هم یا سری تورецکی هم دونای مونده اینا را یک هفتادی کردیم دوستادی فروختیم акцияи калонтарин дар ҷои апаи сафия киртои туркӣ мепурсидем духтаро марҳамат апаи сафия намехе киртои турецкира хушрувора акция эълон кардиян ино чанд сум будан 200 сомон буд ҳозир акция шидага 170 сомон 200 сомон худаш акция шида буд духтаро нархи аслиш қиматтарай ана марҳамат ҳозир бо 170 сомон бардову цвечам аст тёмносинишам астай дар кортон боша духтаракои хушру бинависен размеро ҳамаш ҳастай нависен доставкатон мекунанд ина кристиянкои хушру доран ира бинен 100 сум кардагиане аҷоибот бозори корвон тарафи тило бозор даян ҳафтум 12 9 қатор ҷои апаи сафия духтарако ҳатман биёен акцияи идонат дар ҷои апаи сафия рафтестай духтарако успед кунен биёен иҷада ҳам киртои фасон барои худтонай ҳам барои модаротон киртои очагиам бинен кокеткадорои хушру варадникдоро хулас ҳамаи модело ҳастай биёен бозори корвон тарафи тило бозор марҳамат ҳафтум 12 духтаро нигоҳ кунен نهم قطار هفتم 12 من امین جای اپای صفیه ما رقمشون هم میمونم بنویسن دستافکتون میکنن کرتای اپای صفیه میدونین چیز خوبه همه کرتاشون زکازنویه شتگی میدوزن اینا نگاه کنین ویچیچکا دورک خوش رو همه طرفه دختگی اینا 140 سومونه акция идона кардаган ино 180 буд навор гирифта будем ҳози 140 сомон шидагай ҳам украшенияш ҳам ина худаш маълумай духтаро и заводской не киртое ки намисол дузандо медузан ку хушру када анам хеле киртояй заказной ина беҳад киртои фасони заказнои хушру каседа дар кураи ҳатман малина цвеча бинено хичхи фасонака духтаро ина ҳам майдаглакаш ҳастай ҳам гили калонуш ҳастай аз ҳар яктае ки дидестен ку ҳам гили майда дора ҳам гили калон хулас ҳами тараф ҳамаш 140 сомонияй оз наворои дигама бинен бо дигар намдошам нишонтон метим ина миама минархая ира бинен духтарако кокетка дора ки фасон диден 140 сомон кирта поча мана ина кокетка дор ина кокетка дора ки фасон украшения дора ки хушру биёен духтаракои азиз бозори корвон тарафи тило бозор ҳафтум байни ҳафтум 8 12 мешавад 9 қатор